як бор дигар салом алайкум духтаро. мо дар хонаи шаҳр расидем. Инаи гула мебинен. Ина шаҳр барои аруса оварда. Дастархони мо таги чодар даштагем ва хостам камакак сёмка кунам. инҷа давози бошад килимбинон мекунам. бисёр пурсидем ки тӯй дар куҷо буд. Тӯй дар Ҳисор, Мортепа меган, ҳамунҷода буд. ҳозир мо аз Ҳисор хона рафтесем, яъне душанбе рафтесем.
духтаро заказома ина гирифтум. ҳозир я ду заказша я салончи гирифтагиай. Духию дута духи мужское майдака, якта салончи заказ кардагиай. ҳозир вайда бурда метиюм. духтаро бо вай кадям мора янга кардям айқа мегуфтум намегирум. як пакетаи қақанду кулчаам хали бо якта вай паплинаку якта дигар румол мадамондиан бинен. ин хеле паплинаки сурхак рости изо кашидум намегирум гуфтум ман янга нестум ҳамихе тамошо омадагим итак бододам. духтаро ози ман заказома барои шумо нишон метиҳам. ина ин пенкая барои модарҷонам заказ кардам. ин возрасти калон 50 сола боло гуфтагиай. ини гел диле душӯи апам заказ кардагиам. инешам бошад апам заказ кардагиам. бисёр чизаш апам буду. як дучи модарамда заказ кардам. боз якта салончи доштем. ҳавай ман ба духи заказ кардаги буд. заказои ҳавайюра ман гирифтам. ана ин крема мебинем барои пахудени беҳад результати нағз метиҳад. ана ин духия салончи заказ кардак беҳад маъқул буда. ҳамин духи ҳамин биёр ман мегирам гуфта нархаш 95 сомон ба фикрам. ана ин 95 ин духичо 50 сомони нархи худам додистам. дута ин духи гирифтам. як дона намин тена мебинед 11 сомон омад мада. нархи худам кати. ман халиша гирифтам. қутичаакша ин ҳичи надорад холияй. ина медонам рости ин ба коробка бошад бе коробка даже рӯяш хурӯшидаги амихел мада додам бора. ина бинен ҳичи надорад беғарз аз кисточка. ман хали 4 гирифтам барои хош гирифтам. ина ин стойки карандаш инам барои пушти чашм гирифтам беҳад нағз. ана ин алои ин серия худам ки дорам бо ҳаминам гирифтам беҳад нағзай чизи алои руда фоида дорад. ана ин сиритка мебинед инам барои маршина инам ай 50 сола боло муда ин намешад фақат барои занони калон. ини хеле тено ҳар хел светакша гирифтамда фақат шоколадниёша сиёҳам буд бо розиам буд. ман тенои хеле тёмнитарак гирифтам барои хош. ҳозир ина ман соз кунам бо шумода нишон метиҳам. ин духиам барои ҳамун салончи гирифтам. инам 50 сомонӣ. инам гелам апам заказ кард. бо якта дига адбелвиши крем заказ кардан. нархи ин ба фикрам 58 сомон буд. ҳамин хел он қадар ба ёдам нест. қачи заказ кардем 60 чанд бал шуд. бо ячи дига духтаро ки ман як пое заказ кардаги будам. рости 6 ноябр буд ё ки эне 22 ноябр заказ кардам пеш ай омадан 6 декабрда бояд мерасид. ман инами рӯз рафта гирифтам овардамда. рости чихел гум успед намекардем ягон ҷо рафтанда ва я гуфтам ки вазорат накунем ман пулашаки додагиам ман ҳатман мебиём борма мегирам. ҳозир ман мекушам ба шумо нишон метиҳам. духтаро ман хеле рости даҳанша кофтам наёфтам ҳайрон шудам ки чӣ ба ки инҷа маҳкамай инҷа кушодау исош маҳкам ҳамихе ҳайрон шудам. ба инхе мебинам инхе вай ранги клейборин резина чи ҳамихе часпидаги буда. ҳамихе хандидам гуфтам тоба нахӯ ман ҳаминам нафаҳмам. ина инхе кардаги ки ҳамин шикам поён нафарояд ба фикрамда. ина намедонам чӣ хел мепӯшиву. вақте ки ман ина истифода барам результатша мегӯм. ман якта заказ кардаги будам ай турсия ранги ҳамин ва ё камтар дигар хел чиз буд. хай материали анамин дошт. беҳад хеле хушрӯ одама меқабада хушрӯ меиста танада. агар ҳам хали бошад оли ман ки пӯшидам баъд результатша шумо ба мегӯям ки харед ё ки нахаред. лекин бисёр духтаро отзиви нағз мондан. духтаро бисёр вайша гирифта буданд. свети бежиша маъқул шуда ва ё не сервиткаи гуфтагим барои маршина барои ай 50 сола боло беҳад фоидаи нағз дорад. ҳозир ман ина соз мекунам ба шумо нишон метиҳам канику чӣ хеле бошад. инам хел мекушоем. ҳозир тенашам хел мегирем даронашда мемонам. соз ки кардам бо як бор дига ба шумо нишон метиҳам. бояд ҳар каталог ман 100 бал кунам. барои ҳамин ягомчи ба худам заказ кардам ки штоби ки балои ман бисёр шавад аз вип нағалтам
чанд каталог шуд, ки ман вип шудистам. Барои ҳамин ҳар чӣ заказ мекунам. Ина тайёраш духтаро, ана мен хел месазад. Бинед чӣ хел хушрӯя. имрӯз ба омадани хоҳарма пухтупаз мекунем. Намехе чизоя чи дар кор буд, ҳамаша гирифтам. Ҳозир ман пахлававу конфетик яҷоя ҳардуша мешӯрам. Ман инҷа маскаи тёрка гузарондам. Ба ма тухм бо сметана орд дар корай. Камакак разрыхлитель дохтам. Камакак дам кунад гуфта, барои ҳамин. Ҳозир ҳамаша якҷоя мекунем. Ба орд кати ковок якҷоя мекунем. Агар ки ҳамаша ранги хамирвори якҷоя кунӣ, он қадар хушрӯ намебиёд. Барои ҳамин ман ина ковокага михел ҷуқида ҳамин вай ордат кати хамир якҷоя мекунам. Ини хеле ҳамаша гирифтам, ду қисм кардам. Пахлавам хай майдача мебиёд. Бизея кати чормағз ҳоли болошта мегирам. Баъд дигари хамираша ай болош бо мемонем. Ман намехел секунҷа яктарафа барин буридам. Духовкада мондем. Ман руша кушодам, камтар поён шуд. Хамир я дам кардагӣ буд, поён шуд. Хайр, духтаро, дар амони Худо бошед. Худо нигаҳбонатон то влогҳои оянда.